расман муҳориба дар вазни 61 килограмми UFC 13-ум рақами рейтинг Умар Нурмагомедов бо рекорди 16-0 зидди дебютанти UFC Бекзод Алмахан бо рекорди 17-1 рӯзи 3 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волконовский оиди рафторҳои довталаб Илия Топурия фикрашро баён кард. ӯ дар ҳамаи ҷо мегӯяд ки ҷанговари бебохт аст ва бисёр суханҳои нодаркор мегӯяд ки одамон дар ҳоли ӯ хандида истоданд. оиди ман бошад, пас ман бояд нақши чемпиониро бозӣ кунам ва ман ин шахсро хоксор кардан мехоҳам ва вақт ҳамаашро нишон хоҳад дод. баъди ин муҳориба ӯ бояд ки худаш ба саҳифаи инстаграмаш даромада биографияи худро тағйир диҳад. ин таҷрибаи паст барои ӯ мешавад. ман намехоҳам ки ин корро менеҷери ӯ, мураббӣ ё ин ки ягон каси дигар кунад. ман мехоҳам ки ӯ худаш ба инстаграм даромада рекорди худро 14-1 кунад ва ба ҷои чемпион довталаб нависад, гуфтааст Волконовский. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Илия Топурия чанд муддат пеш дар саҳифаи инстаграмаш рекорди худро 15-0 монда худро чемпиони вазни ним сабуки UFC ба қайд гирифт, дар ҳоле ки рекорди ӯ 14-0 аст ва ӯ ҳоло чемпион нест. яъне дӯстон, ӯ пешакӣ худро чемпиони бебохти UFC эълон кард ва ин суханҳои волк дар ана ҳамин рафтори Топурия буд. худи Топурия бошад дар ин кор ягон ноэҳтиромӣ намебинад, балки ба худ боварии сахт дорад. метавонед ин чизро ҳавобаландӣ номед. агар ки хоҳед, ман бошам ин чизро боварӣ меномам. ман ҳар як қатраи арақи ҷабин, ҳар як қатраи хуни худро барои тақдири худ қурбонӣ кардам. рӯзи 17 феврал ман чизи худро талаб мекунам. чемпиони нав 15 ғалаба, навиштааст Топурия. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 17 феврал дар турнири UFC 298 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чемпиони вазни 61 килограмми UFC Шон Омели гуфт ки рақиби дар пеш истодааш Марлон Вера арзандаи муҳорибаи унвонӣ нест. рости гап, ман каме дар ҳайратам ки ин корҳо рух дода истодааст. тамоман фикр намекардам ки ба Вера муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. оё ӯ дар ҳақиқат баъди муҳориба зидди Педро Мунез ин чизро арзанда ҳаст ё не? ман намедонам, аммо ман ӯро нест кардан мехоҳам. барои ҳамин ин вохӯриро бесаброна интизорам, гуфтааст Омели. дӯстон, бояд гуфт ки Шон Омели ҳамагӣ як бох дорад ки ин корро маҳз Марлон Вера карда буд ва акнун онҳо рӯзи 10 март дар турнири UFC 299 реванш мегузаронанд. шаби гузашта яке аз варзишгарони машҳури ҷаҳон, ҷанговари дурахшон ва топови ҷанговари пешинаи UFC Забит Магомедшарипов ба душанбе сафар карда бо ҷанговари бебохти тоҷик Нурулло Алиев вохӯрд ва бинед ки ӯ чӣ гуфт. Забит, ваши впечатления нашего Душанбе? хотиррасон мекунем ки Забит Магомедшарипов бо рекорди 18-1 карьераи худро ба анҷом расонд, дар ҳоле ки ӯ дар UFC дар вазни ним сабук дар топи рейтинг қарор дошт ва ӯ дар UFC боре ҳам шикаст хӯрдагӣ набуд ки дар он ҷо 6 муҳориба гузаронида дар ҳамааш пирӯз шуда буд. мо Забит Магомедшариповро ба Тоҷикистон хушомадӣ мегӯем ва мо шодем ки чунин варзишгарон ба кишвари мо меҳмон шуда меҳмондории мардуми моро мебинанд ва қадр мекунанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.